Тоҷикистон аввалин шифоёфтагони вируси коронаро эълон кард. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон мегӯяд, таи як шабонарӯзи ахир дар кишвар 204 нафари дигар мубталои коронавирус гаштааст. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон аввалин омори шифоёфтагони вируси корона ё COVID-19-ро эълон кард. бино ба иттилоие ки маркази матбуоти вазорат дар ихтиёри Спутник Тоҷикистон гузошт, то соати 17:00 имрӯз, яъне 20 май, дар саросари кишвар 470 нафар аз ин маризӣ шифо ёфтаанд. теъдоди гирифторон ба 2140 нафар расида ошкор гардид. аз ин беморӣ то кунун дар мамлакат 470 нафар шифо ёфтаанд. ҳамзамон то саҳнаи мазкур дар кишвар аз ин беморӣ 41 нафар фавтидаанд. дар шабонарӯзи ахир касе нафавтидааст, омадааст дар иттилоия. ҳамзамон дар иттилоия омадааст ки то 20 май дар кишвар 3532 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар як шабонарӯзи ахир 595 нафар пас аз шифо ёфтан ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. ҳамзамон то соати 17:00 20 май дар кишвар 2140 нафар бо ташхиси сирояти коронавируси нави COVID-19 ошкор гардида, аз ин беморӣ то кунун дар мамлакат 470 нафар шифо ёфтаанд. ҳамзамон то саҳнаи зикр гардида дар мамлакат аз ин беморӣ 41 нафар фавтидаанд. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's